Хоҳари азиз, ту 5 вақт намоз хонӣ агар, ё хоҳари азиз, ту рӯза мегирӣ, ту даъвои мусалмонӣ дорӣ, ту шавҳар аз ҳама бузургтарин инсон ба сӯи ту дар аввалин зина шавҳар меистад. Агар ту парвозӣ шавӣ аз намози бисёра, дар осмон агар ҷои намозро партофта намоз хонӣ, агар ту дар шавҳар агар қаҳру ғазаб дошта бошӣ, қасам ба худо ин ҷои намозам дарди сардаи намозам қадр надорад. Ин сухани худо ва пайғамбар аст. Ҳабиби худо мегӯяд се тоифа ибодатшон як ваҷаб аз болои саршон боло намеравад. Як ваҷаб боло нарафтан чӣ маъне дорад? Қабули худо намешавад. Якум ки аст? Ман амма қавман ва ҳум лаҳу кариҳун. Якум одами бесаводе ки дар меҳроб намози мардума мехонад, садқаи меҳробш кунад. Бесавод аст, беилм аст, намегузорад ки одами бо илм пеш дарояду аз пас намоз хонад, барое ки гӯянд ки ман имом хатиб ҳастам, ман муллои маҳалла ҳастам, ман муллои масҷид ҳастам. Ин ба ин хотир ҳабиби худо гуфт ибодатҳо як ваҷаб аз тори сарат боло намеравад. На ин саллат фоидат мекунад, на ҷелакат фоидат мекунад, то замоне ки дар меҳроб истодаву хизмати мусулмонҳоро накунӣ, хизмати ислома накунӣ. Ту аз пушти ислом иззат дорӣ, аз пушти ислом мардак хонаш мебарад, нонат метад, пулат метад, обат метад. Кай ислома пуштибонӣ мекунӣ? Кай? Ба намоз хонда ту пеш дар омадан туро ҷаннат мебарад. Барои чӣ инҳоро ман мегӯям? Барое ки назди ман худам хабарҳо дорам, дар кадом масҷидҳо пешвоҳо чиҳо мегӯянд, пешвоҳо чиҳо гуфта истанд, пешво ҳастанд. Ибодатат як ваҷаб аз тори сарат боло. Дуюм ки аст? Ва имраатун батат ва завҷуҳа алайҳа сохит. Дуюм зане ки дар як хона зиндагӣ дорану шавҳар болою ғазаб дорад, шавҳар аз ӯ норизо аст. Рӯзаи Марьям мегирӣ, рӯзаи моҳи Раҷаб мегирӣ, агар ба адади тамоми ситораҳо рӯзадор бошӣ, ибодат дар назди худо қадр ва қимат надорад то замони шавҳар аз ту розӣ набошад. Сухани пайғамбар аст, ба худо қасам, ягон ҷумла аз худам дар ҳамин ҷо илова намекунам. Чизе мегӯям шумо баъди намозам аз ман пурсед, дар рости ҳар як ҷумлам як ҳадис нагуфтам, ба худо қасам ман гуфти ҳамон бачаҳо ки нома мегардонем. Чӣ ибодати чӣ маъне дорад? Дӯсти наздиктаринтам шавҳарат аст, дар ҳама сахтиҳо ҳам ҳамин шавҳар дар кор мешавад. Эҳтиром кун, гапи ганда некун, ягон сухани баду қабеҳ некун, эҳтиром кун шавҳарата, ба қадри шавҳарат бирас. Тамом. Гапгардонӣ мекунӣ, забондарозӣ мекунӣ, пешгоҳи худо дар фардо ҷавоб мекунӣ. Хоҳари азиз, ту 5 вақт намоз хонӣ агар,